My name is Mohammed Naimov. I'm 26 years old. I will be the first UFC fighter from Tajikistan. I grew up in Dushanbe, the capital of Tajikistan, and all life my dad put a lot of hard work on me, but he given me a lot of opportunity. My mom same thing. размгари маъруфи тоҷик Муҳаммад Наимов имконияти ба UFC баромаданро аз даст дод. Муҳаммад дар мусобиқаи Dana White's Contender Series аз дасти варзишгари 27-солаи амрикоӣ Колин Энглин мағлуб шуд. Ин мусобиқа дар Лас-Вегаси Амрико сурат гирифт. Муҳаммад Наимов дар 9-солагӣ ба таеквондо машғул шуда, баъдан ба кикбоксинг рӯ меорад. Бо гузашти чанд вақт бо хоҳиши бобояш ба муҳорибаҳои омехта мепайвандад. Дар ин навъи варзиш 5 маротиба ҳунарнамоӣ намуда, боре ҳам шикаст нахӯрда буд. Набарди Наимов бо Колин Энглин 3 раунд идома кард. Муждани тоҷик то охир бар муқобили ҳарифаш истодагарӣ кард, вале варзишгари амрикоӣ бо қарори доварон бо ҳисоби 29-28, 29-27 ва 29-27 дастболо гардид. Ёдовар мешавем, ки дар ин чорабинӣ президенти созмон Dana White ширкат дошт ва нафари ғолиб имкони дар UFC баромад карданро пайдо кард. By unanimous decision, Colin Anglin. و کالین انگله در اینجا پیروز